се қадами муҳиме ки шаҳрванд бояд ки донад пеш аз сафар ба муҳоҷират. Ин якум ҳуҷҷатҳои лозимаро яъне ки шиносномаи хориҷиро бо худ гирад. Дуюм ин гузаштан аз духтур, яъне ки маълумотномаи тиббӣ дошта бошад. ва сеюм ин гирифтани сертификати забони русӣ мебошад. Як нуқтаи муҳими дигарро мехоҳам қайд кунам ки боз барои гирифтани сертификати забони русӣ дар 6 марказҳои машваратӣ ки аз тарафи хадамоти муҳоҷират ташкил шудаанд, барои осон намудани кори муҳоҷирони меҳнатӣ ки агар забони хоҳанд ки сертификати забони русиро гиранд, ҳамин имтиҳонҳо гирифта мешавад ва ба сертификати 5-солае ки забони русиро масалан ҳамин шаҳрванд медонад таъмин карда мешавад ки нархи он нисбат ба Федератсияи Россия хеле фарқ мекунад. Масалан дар Федератсияи Россия агар ки барои гирифтани сертификати забони русӣ 5000 рубл муайян шуда бошад, ин 200 сомонӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қайд шудааст ки дар ин 6 марказҳои машваратӣ ки ман номбар кардам метавонанд шаҳрвандон муроҷиат намоянд ва ба осонӣ ин сертификатро ба даст оранд.